салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог ва ман ҳастам бо шумо Аъзам Тағоев. ва бародаро, видеоро ки имрӯза мо дар бораи кӯдаке аст ки ӯ бо ёрии вазни худ ба китоби рекордҳои Гиннес даромадааст, чунки вазни ӯ дар синни 10 солагиаш ба 192 килограмм расида буд. видеоро намегзаронем ва канал ҳатман подписатсия мекунем ва видеоро то охиша тамошо мекунем. рафтем. ҳар яки мо бародаро барои фигураи худро зебо кардан машқҳои хело ҳам зиёд мекунем. лекин на ин кӯдак. номи ин кӯдак Ария аст ва ӯ аз Индонезия мебошад. ин кӯдак солим ба дунё омад ва дар вақти таваллудаш вазни ӯ 3 кило 200 граммро ташкил медод. вазни ӯ дар хурдиаш хело ҳам хуб буд ва баъд аз чанд соле ӯ дар байни ҳамсолои худ рекорд зад. баъд аз 5-солагиаш падари ӯ фаҳмид ки ӯ хело ҳам тез вазн гирифта истодааст ва баъд аз ҳар як соле ӯ вазни бениҳоят бисёр мегирифт ва ба ин вазн бовар кардан душвор аст. ва дар синни 10 солагиаш Ария уже ба 192 килограмм расид. падару модари ин кӯдак мегӯяд ки ҳамавақт он чизе ки ин писар мехост ба он муҳайё мекарданд. ин писар ҳар рӯз қариб 2 лаган мурғи бирён мехӯрд ба ғайр аз хӯрокҳои дигар. ва ӯ ҳамавақт хӯрдан мехост ва бисёр ҳам шириниро нағз медид. ва дар синни 10 солагиаш Ария худ наметавонист бе ёрдами ягон кас аз ҷояш хезад ва ӯ ҳамавақт бо ёрдами падару модараш аз ҷояш мехест, чунки вазни ӯ бениҳоят вазнин буд. ва барои ҳамин ӯ ба мактаб намерафт. дарсҳояшро муаллимон омода ба хонаашон дарс медоданд ва ҳатто ӯ дар бания обозӣ карда наметавонист. дар ҳавлии онҳо як бассейнча буд ки ӯ фақат дар ҳамон ҷо обозӣ мекард. Ария дар замин хоб карда наметавонист, чунки нафаси он мегирифт ва ӯ вазнашро ба ягон девор мегузошт ва хобаш мебурд. ва ҳамавақт калаи Ария дар вақти хобаш ба девор бисёр мезад ва ӯ травма дар сараш гирифт. бародаро, шумо худатон фикр кунед ки писари шумо калон шуда истодааст ва ӯ бояд самостоятельно худаш худша идора карда битавонад аз тафои зиндагии худаш бар биёяд. аммо ин писарбачаро бинед ки дар синни 10 солагиаш бо ёрдами падару модараш аз ҷояш мехезад. ва то чанде ки ӯ калон мешуд, ӯ ба ёрдами падару модараш муҳтоҷ мешуд. падару модари ӯ мехост ки ӯ хароб шавад ва ба ӯ хӯрдани хӯрокҳои рӯғаниро манъ карданд ва ӯ бо падару модараш ҷанг мекард ва мехост ки хӯрокҳоеро ба ӯ диҳанд ки ба ӯ писанд аст. ва ӯ боз шурӯъ кард ба хӯрдани мурғ ва чизҳои ширинӣ. ва ба ҳамаи ин нигоҳ накарда падари Ария дар як моҳ $180 маош мегирифт ва ӯ барои писараш пулеро ҷамъ кард ки ӯро ҷарроҳӣ кунад ва ӯ дар оянда хушбахт шавад. падари ин кӯдак мехост ки писарашро оператсия кунад, аммо модараш ба ин розӣ набуд. аммо баъд аз чанде фаҳмиданд ки ин охирин роҳ аст барои онҳо. ва баъд аз ҷарроҳӣ ин кӯдак 106 кило вазн партофт. ӯ фақат биринҷ, моҳӣ ва сабзавот мехӯрд. ва духтуро ба ӯ савет доданд ки ӯ ба варзиш машғул шавад, чунки пӯсти танаи ӯ безеб шудааст ва баъд аз чанде ӯ боз вазн партофт. ва шумо худатон бародаро фикр кунед ки дар синни 10 солагӣ ин кӯдак 192 кило буд. қариб 6 та ҳамсолои инро гирем, баъд ба фикрам 192 кило мешавад ё ин ки не. ва имрӯзҳо ин писар фақат биринҷ, моҳӣ ва сабзавот мехӯрад. аз хӯрокҳое ки ӯ пештар мехӯрд аз ҳамаи онҳо адказ мекунад. аввало ин писар наметавонист ки ба мактаб равад ва ҳоло бинед ки ӯ бе ёрдами ягон кас метавонад худ бо пои худ ба мактаб равад. ва ин писар ба варзиш машғул мешавад. ӯ ба футбол, овбозӣ ва волейбол ҳам меравад. ва ин писар орзу дорад ки футболисти машҳур шавад ва кӯдаконро дарс диҳад. дар вақтҳои холигӣ ин писар ба круги ҳамсинфонаш меравад ва ҳамсинфонаш ӯро дӯст медоранд ва ҳурмат мекунанд. ва баъд аз ин ҷарроҳӣ зиндагии ин писар куллан тағйир ёфт ва ӯ аз зиндагии худ розӣ буд. падар ва модари ӯ хело ҳам хурсанд шуданд ки писари онҳо аз зиндагиаш хело ҳам розӣ аст ва метавонад бо поёи худ бе ёрдами ягон кас ба куҷое ки хоҳад равад. дар тӯли 3 сол ин писар хело ҳам вазни худро партофт ва мехоҳад ки боз вазнашро кам кунад. ва бародаро, ба фикри ман ин кӯдак дастои на ки уважатш кунад, чунки ягон кӯдак дар ин синсол наметавонад 106 кило вазни худро партояд. ва бародаро, боварӣ дорам ки видео ба шумо писанд омад. аз шумо бародаро подписатсия кардан ва лайк мондан аз мо видеои нав. хайр бародаро, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.